ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман ҳабибулло қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, имрӯз мо дар якчанд масъалаҳои муҳим бо шумо суҳбат мекунем. ҳатман наворо то ба охир тамошо кунед, обуна шавед ва ин наворо ҳатман ба ёри дӯстони худ паҳн кунед, то ин ки онҳо ҳам аз навори мо бохабар бошанд. якчанд нафарҳо ба ман навистанд дар Viber, дар WhatsApp суол карданд ки дӯсти азиз, барои чи дигар Кай Муҳиддин ки бо таксиҳояш мардумро ба граница мебарад, яъне ки ба сарҳад, дигар реклама намекунед? Оё ягон гапҳо шудааст? Не дӯстони азиз, ҳамааш 100% аст. баръакс Кай Муҳиддин якчанд мошинҳои нав харид, мошинҳои замонавӣ ки шуморо яъне ки роҳаттар бурда ба сарҳад биёрад. агар касе хоҳиши рафтани сарҳад дошта бошад, ҳатман ба ин рақамҳое ки мебинед занг занед. мисли пештара шуморо нағз акак бурда боз худо хоҳад баргардонда мебиёранд. ҳатман занг занед. якчанд рӯз пеш дар Русия Парвиз Тухтасунов, ки 33 сол дорад ва зодаи Тоҷикистон мебошад, ба мақоми директори Росреестр таъин карда шуд. ин хабарро рости гап ҳамаи хабаргузориҳои русӣ паҳн карданд ва бисёри онҳо ин хабарро тамоман ба дигар тарз пешниҳоди мардум карданд ва танқид ҳам карданд, гӯё ки Парвиз Тухтасунов ба ин вазифа арзанда нест, гӯё ки ӯ дар ягон ҷо таҷриба ба ин кор надорад. хулоса худашонро маълум карданд ки онҳо ҳаргиз намехоҳанд ки тоҷик ба ягон вазифаи баланд соҳиб шавад, яъне ки тоҷик обрӯ дошта бошад. хулоса рости гап, чӣ тавре ки ҳамаи шумо мебинед, медонед, дар Тоҷикистон дар бисёр вазифаҳои баланд русҳо ҳастанд. мо ва умуман ягон суханҳои бад ҳам нисбати онҳо намегӯем, вале бубинед ки ҳар вақте ки ягон тоҷик ягон кори нағз мекунад, дар ягон ҷо ӯро ба хубӣ ёд намекунанд. агар ягон кори бад шавад, ҳатман дар тамоми сомонаҳои иҷтимоӣ, дар тамоми телеканалҳо номи бади ӯро намоиш медиҳанд. ва имрӯз ки Парвизҷон Тухтасунов директори Росреестр шудааст, инро ҳам мардум тамоман хуб қабул накарданд. онҳое ки намедонанд ки Росреестр чист, ин як мақомоти муҳими ҳукумат мебошад, ки ба тақсимоти заминҳо, ба додугирифти заминҳо, хулоса бо заминҳо аз сару кор дорад. ҳатто яке аз журналистони номдори сомонаи Лентару ҳамин хабарро тамоман ба як тарзи қабеҳ бо суханҳои нодуруст ба мардум пешниҳод кардааст, дар ҳоле ки дар Русия на танҳо тоҷикон, балки дигар миллатҳо, чӣ қадр шумо ҳам огаҳ ҳастед, дигар миллатҳо қариб нисфи зиёди вазифаҳои баланди Русияро дигар миллатҳо ишғол кардаанд. онҳо парвое надоранд ва агар парво дошта бошанд, ҳам аз дастшон ҳеҷ чӣ намеояд, монанди ҳамин хеле хабарҳои нолозим навиштанашон, ки ҳеҷ кас онҳоро гӯш ҳам намекунад. ҳамаи онҳоро назар накарданду ҳамагӣ як тоҷики имрӯз соҳиби як камтар вазифаи баланд шудааст. дигар бовар мекунед, як наворро ҳам ки ман тамошо кардам, дар он ҷо Парвизҷон интервю метиҳанд, ман тамошо кардам, дар комментарияш чӣ чизҳое нанавиштаанд. одам тамошо карда хулоса мебаровад ки инҳо нисбати мо тамоман ягон фикрҳои хуб рости гап надоранд. вале мо бошем Парвизҷонро ба ин мақоми баландаш табрик мегӯем ва ба ӯ умедвор ҳастем ки дар оянда худро нишон медиҳад ва онҳое ки суханҳои нодуруст навиштаанд, шармандавор, ягон сол пас ягон суханҳои нағз нисбати Парвизҷон ҳатман менависанд. ба наздикии бародарони тоҷик дар сомонаи интернетӣ як сайтеро сохта пешниҳоди мо муҳоҷирон карданд ки дар Русия мо метавонем ки ҳар чизе дошта бошем ва хоҳем ки ба мардуми муҳоҷир пешниҳод кунем, дар он ҷо ҳамчун реклама метавонем бепул пешкаши мардум намоем. аз қабили квартира, намедонам, хонаи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ягон хизматрасониҳои ҳуқуқӣ, хизматрасониҳои тиббӣ, фарқ надорад. ҳар хизматрасониву ҳар кору ҳар чизе ки шумо доред ва мехоҳед ки мардум аз он огоҳ бошанд, онро бубинанд, метавонед ба ҳамин сомона нависед. номи ин сомона ҳамватанон.ру мебошад. ҳатман даромада дар он ҷо чизҳои лозимии худро пешкаши мардум намоед ва онҳое ки мехоҳанд аз он ҷо ягон чи кофта барои худ бигиранд, барои шумо ҳам ройгон аст. метавонед даромада, чӣ гӯям ба забони русӣ, поиск карда, тамошо карда чизҳои маъқули худро аз бародарони тоҷикамон ки пешниҳод кардаанд ёфта, бо онҳо суҳбат карда хариду фурӯш намоед. силкаашро дар описания видео мемонам, ҳатман даромада тамошо карда хабардор шавед. дӯстони азиз, чун охири сол аст ва ҳар як шаҳру вилоятҳо рӯз ба рӯз қиматшавии патентро дар амон идораҳояшон муайян кардаву пешкаш карда истодаанд. ба ҳамин хотир дар ҳар видеоҳоям дар охираш ҳар областу ҳар ноҳияҳое ки нархи патентро баланд мекунанд ба шумо пешкаш мекунам. дар ин наворамон оиди
омская област гап мезанем ки дар он ҷо нархи патент 3432 рубл боло бардошта шудааст ва ҳамчунин дар шаҳри Челябинск акнун аз соли 2019 аз 1 январ дигар шаҳрвандони хориҷиро аниқтараш муҳоҷиронро намемонанд ки такси биронем. мери шаҳри Челябинск ба ҳамаи ширкатҳое ки ба таксиронӣ машғул ҳастанд ба онҳо фармон додааст ки мин баъд дигар муҳоҷирони Осиёи Марказиро барои таксӣ рондан ба кор нагиранд. ин дар ҳоле аст ки дар солҳои гузашта ҳамин мери шаҳри Челябинск боз як фармони дигар бароварда буд барои ба кор нагирифтани муҳоҷирони корӣ дар рондани автобусҳо, дар рондани маршрутҳо, ҳамчунин трамваю дигар корҳои калон. сол то сол дар ҳамин шаҳри Челябинск яъне ки кор кардани муҳоҷиронро доираашро танг карда истодаанд ки ҳамагӣ ягон роҳрӯву ҳамин хел корҳоро фақат иҷозат асту халос. хуб дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. агар навор ба шумо маъқул шуда бошад ҳатман лайк гузоред, дар шабакаи мо обуна шудагӣ набошад ҳатман обуна шавед ва ман ба шумо барори кор мехоҳам то наворҳои оянда.